در این هوای بارانی سلام علیکم. سلام مبارک باشد. امروز هم امیدوارها خیلی زیاد است. از شهر گنجه کشور آذربایجان درود میگویم به شما هموطنان عزیز. به خاطر انعکاس سومین بازی‌های اتحاد دولت‌های مستقل ما به شهر گنجه آمدیم. قرار است که در 7 شهر کشور آذربایجان سومین بازی‌های اتحاد دولت‌های مستقل برگزار گردد. البته این بازی‌ها برای هیئت منتخب‌ها مخصوصاً برای جوانان یک مرحله خوبی آمادگی برای دیگر مسابقه‌ها به حساب می‌رود. امسال با فرق از چند سال قبلی از تاجیکستان یک هیئت خیلی مکمل با بازی‌های اتحاد دولت‌های مستقل سفربر گردیدند. وابسته به امکانیت ما از نتیجه‌های ورزشکاران تاجیک شما را آشنا می‌کنیم. تاجیکستان به پیش. شهر گنجه بعد از باکو دومین شهر کلانترین آذربایجان به حساب رفته تاریخ 1500 ساله دارد. این شهر مرکز مهم صنعتی، فرهنگی و علمی آذربایجان به حساب می رود. شهری که با معماری بی‌نظیر و آثار فرهنگی خود مشهور است. اینجا زادگاه نظامی گنجوی شاعر بزرگ عصر 12 می باشد که آرامگاهش محض در همین جا جایگیر است و سیاحان و مهمانان زیادی به این مکان تشریف می آورند. معلوم است که مکان اساسی سومین بازی‌های اتحاد دولت‌های مستقل انتخاب شدن گنجه این پیش از همه معرفی مکان‌های تاریخی و آثار پرقناوت آن میباشد. یک چند تالار و مجموعه‌های معاصر ورزشی نیز برای گذراندن این مسابقات بانفوذ در شهر بنیاد گردیدند. با جز شهر گنجه اینچنین 6 شهر دیگر این بازی‌ها را میزبانی می‌کند که در جریان برنامه برایتان حرف می‌زنیم. مکان بودوباش نمایندگان وسایط اخباری عامه 70 کیلومتر دورتر از شهر گنجه در مهمانخانه گلد نفتالند جایگیر شده بود و ما همه روزه مسافه‌های گوناگون را طی نموده به مکان مسابقه ها می رفتیم. تا آغاز مراسم افتتاح بازی ها که 28 سپتامبر صورت می گرفت 2 روز باقی مانده بود، ولی در اکثر نمودهای ورزش رقابت ها الکی آغاز گردیده بودند. سلام علیکم. سلام علیکم. با این حال ما با شهر گابالا روانه هستیم برای نوار گرفتن تمرین ها و رقابت فوتبال بازان تاجیکستان. Нужно сказать, что это не просто такое соревнование, это большой спортивный праздник, который укрепляет дружественные связи между различными странами СНГ. В частности, вот Узбекистан, Таджикистан, вы можете здесь увидеть команду Таджикистана, мы с ними подружились, уже вот ездим на съемки. Очень хорошая дружная команда, и мы знаем, что спортсмены Таджикистана тоже уже набирают обороты, развивается спорт в Таджикистане. И надеемся, в различных видах спорта наши команды встретятся, мы увидим очень яркие выступления. мо айни ҳол бошад барои тамрини дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи тоҷикистон рафта истодем. мо умедвор ҳастем ки футболбозони навраси мо як ҳунар ва маҳорати арзанда нишон медиҳад ва бо ҳарифони пурқуввати худ ки яке аз ҳарифони пурқувват ин ҳам бошад дастаи мизбон дастаи мунтахаби озарбойҷон аст, як ҳунари арзанда нишон медиҳад. мо барои инъикос, барои ҳаводорӣ, барои дастовардҳои варзишгарони тоҷик мо аз дастаи мунтахаби волейболбонҳони тоҷик умедвории зиёд дорем, зеро ки онҳо хеле тамринҳои нағз карданд, тӯли 6 моҳ буданд дар тамрин буданд ва инҷо фақат бисёртар баҳогузорӣ мекунанд ҳам мутахассисони
самти варзиши тоҷик ҳам шориҳони варзиш аз боксу аз куштини ҷудо ва дигар намудҳои варзиш баҳогузорӣ мекунанд ки умедвор ҳастем ки дар ин сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз он 2 соле ки яъне гузашт имсон мо боварӣ дорем ки медалҳо зиёд мешавад. мо қаблан то ба меҳмонхона расидан бо варзишгарони худ суҳбат доштем, онҳое ки бо мо буданд. онҳо бо як нерӯи анами номуси тоҷикона имрӯз ба Озарбойҷон омаданд. боварӣ дорем ки барои тоҷикистони азизи мо анамон бо медалборон меравем. боварӣ дорем ба бачаҳои худмон. хай акнун имрӯз рӯзи аввал аст ки имрӯз барои инъикоси тамрини бачаҳои яъне ки якачини 16-солаи футболи тоҷикистон рафта истодаем. ташаккури зиёд, бисёр хуб аст. чун ба варзишгоҳи марказии шаҳри Габала расидем, инҷо хеле ҳавои тоза ва як табиати зебо дошт. дар майдончаҳои захиравии варзишгоҳи мазкур футболбозони мо аллакай омодагиҳои худро шурӯъ карда буданд. ёдовар мешавем ки мунтахаби футболи то 16-солаи кишвар дар гурӯҳи А якҷо бо тимҳои Озарбойҷону Қирғизистон ҷо гирифта буд. бозии нахусти мо бар муқобили мизбон наврасони Озарбойҷон сурат мегирифт ва пеш аз бозӣ ситоди мураббиён бо роҳбарии Ҷаъфар Ахмедов нақшаву барномаҳои лозимаро ба бачаҳо мефаҳмониданд. то куҷо акнун бачаҳо омода шуданд? тамринҳо то куҷо ҷараён гирифт? хуб, салому алайкум. омодагии бачаҳо хуб аст. имрӯз охирон машқу тамринҳоямонро пеш аз бозӣ анҷом додем. умед дорем ки бачаҳо бозии хубро нишон медиҳанд дар ин мусобиқа. парчами миллатамонро баланд мебардоранд. вазифаи асосӣ ин як таҷриба гирифтан аз ин мусобиқа ва ҳамон ҳатман ва ҳамон фикру ақидаҳое ки мо дар майдон доштем пагоҳ сар карда дар майдон ҳаморо нишон дода мубориза барои ғалаба мубориза барем. хуб, ҷаъфар, як чизи муҳим аст: интихоби ҳайат, интихоби бачаҳои бо маҳорат ва дорои касбияти баланд. хуб, ҳайат чӣ гуна интихоб шуд? бештар киҳо даъват гардиданд? ҳайат аз тамоми ҷумҳурӣ интихоб шуда буд. зиёда аз 80 ё хато накунам 90 бозингарро мо дида баромадем. тӯли қариб ки 1 сол аст ки мо якҷоя кор мекунем. иштирок карда будем дар дигар мусобиқаҳои аз Тоҷикистон берун. ҳар дафъ дари мо барои бозингарои нав кушода аст. мисол пеш аз омадан ба ин мусобиқа ҳайати моро 2 бозингари нав пур карданд. барои ҳамин аз тамоми ҷумҳурӣ бозингароро интихоб менамоем. тавсеҳое ки он суханое ки нисбати ватану ватандорӣ нисбат ба онҳо мо расондем, нисбати баланд бардоштани парчами миллат дар байни дигар давлатҳо, онҳоро дуруст қабул кардам ва қайд кардем ки пагоҳ яке аз бозиҳои асосӣ барои мон аст, чунки қадами аввалин аст. чӣ хеле мо оғоз мекунем, ҳамон хол анҷом мешавад ва фикр мекунам ки тамоми кӯшиш ғайрат ба он дода шудааст ки пагоҳ фарзандони миллати тоҷик бо як рӯҳияи баланд, бо сарбаландӣ бозии амаро ҷамъбаст мекунанд ва хотири мухлисонро шод мегардонанд. бачаҳо, як даста Тоҷикистон!
аллакай мунтахаби футболи то 16 солаи кишвар дар ин ҳавои боронӣ тамринҳои пеш аз бозии худро бар муқобили мизбони мусобиқа тими озарбойҷон шурӯъ намуданд ки албатта қаблан ҳам мураббиён иттилоъ дода буданд ки барои ин бозӣ хеле омодагии ҷиддӣ диданд ва ҳарифро ҳам хеле хуб медонанд ва як чизи дигарро бояд ба инобат гирем ки имрӯз тими ҳариф дар майдони худ бозӣ мекунад, шояд мухлисон ҳам ба ин ҷо биёянд. Ба ҳамин хотир масъулияти хеле бузург аст дар зиммаи футболбозони мо то тавонанд бозии бисёр хуби худро ҳам нишон бидиҳанд. Албатта қисми зиёди ҳайати мунтахаби мо нафароне ҳастанд ки дар мусобиқаҳои сатҳи гуногун ҳунарнамоӣ карданд ва таҷриба ҳам доранд. боварӣ дорем ки имрӯз аз ҳамон таҷриба истифода мебаранд ва як бозии арзандаи худро ҳам нишон медиҳанд. фикр мекунам ки ин ҳавои боронӣ ба бозӣ халал нахоҳад расонид ва бозингарони мо бо як рӯҳияи бисёр ҳам баланд дар майдон ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. ҳамакунун дидори дастаҳои наврасони озарбойҷон ва тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Габала дар ҳузури мухлисони начандо зиёд оғоз шуд. шогирдони Ҷафар Ахмедов бозиро хеле олӣ шурӯъ намуда, бо ҳунарнамоии ҷолибу фишорҳои зиёд ҷониби дарвозаи рақиб мерафтанд. дар чанд маврид наврасони мо имкони хуби голзаниро ба миён оварданд, вале чунин имкониятҳо ба гол анҷом нашуд. мизбонон низ дар муқобили футболбозони мо бозии хуб нишон доданд. дар дақиқаи 29 дидор футболбози рақами 7 рақиб Ниҳод Ҳусейнзода аз партофти ҳамдастааш истифода бурда тӯбро бо сар вориди дарвозаи наврасони Тоҷикистон кард. ҳарчанд дар идома футболбозони кишвар барои баробар кардани ҳисоб талош карданд, вале қисми аввал бо ҳисоби 1-0 ба нафи футболбозони навраси Озарбойҷон ба анҷом расид. қисмати дуюми бозӣ пурра бо фишору ҳуҷумҳои футболбозони тоҷик сипарӣ шуд. чанд тағйирот ҳам сармураббии тими мо анҷом дод, вале натиҷа тағйир наёфт ва дар бозии аввали худ дар гурӯҳи А мунтахаби то 16 солаи кишвар бо ҳисоби 1-0 аз ҳариф шикаст хӯрд. хуб, чун дидем бозии нахуст аллакай сипарӣ гардид, бачаҳо бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрданд. чӣ назар доред, чӣ иштибоҳ буд ва то бозии дигар чиро бояд мо ислоҳ кунем? дар фикру ақидаҳое ки мо дар машқу тамринамонро иҷро карда будем, бачаҳо дуруст тавонистанд дар майдон иҷро карда. чихеле ки мебинед борон, майдон камтар вазбин аст. мо зиёд тӯпро дар замин хоҳиш доштем контрол кунем, аммо аз сабаби обу ҳавое ки ҳозир буд, маҷбур будем камтар стили бозии худамонро иваз намонем. худам камбудиҳо кӯшиш мекунем то бозии оянда ислоҳ кунем, ягон дигаргунӣ гузорем ки аз бозии оянда натиҷаи хубтар гирем. чӣ тавре дидед, қисмати дуюм пурра дар дасти мо буд. мо зарбаҳо зиёд задем, аммо гол нашуд. дарвозабони онҳо зарбаҳоро гирифт. бозии оянда мо кӯшиш мекунем ки ғалабаро ба даст биёрем ва аз гурӯҳи худ баромада ба ҷои дигар мубориза додем.
санаи 28 сентябр пеш аз маросими ифтитоҳи бозиҳо дар маркази тайёрии олимпии шаҳри Мингачевир сабқатот дар риштаи теквондо ВТ оғоз шуданд. мо дар ин навъи варзиш 8 намоянда доштем. дар рӯзи аввал тоҷикистонро 3 нафар Абдуҷафари Баҳодур, Нурулло Муродов ва Лоиқ Давлатзода намояндагӣ карданд. теквондочиёни кишвар аввалин шуда дар ин бозиҳо ба гирифтани медал мушарраф шуданд. Абдуҷафари Баҳодур дар вазни 54 кг дар марҳилаи чаҳори якниҳоӣ бар намояндаи Русия Абдулло Мирмаҳмадов пирӯз гардида, дар даври нимниҳоӣ аз варзишгари мизбон Умед Раҳимзода ноком шуда сазовори медали биринҷӣ гардид. Нурулло Муродов бошад, дар вазни 74 кг бо шикаст додани намояндаи Озарбойҷон ба даври нимниҳоӣ рафт, вале аз Максим Миронови рус ноком шуда ӯ низ ҷои сеюмро ишғол намуд. дар рӯзи баъдӣ дигар намояндагони мо натавонистанд ки муваффақ шаванд. маросими ифтитоҳи сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар варзишгоҳи навбунёди шаҳри Ганҷа ба нақша гирифта шуда буд. ҳайати дастаҳои иштирокчӣ оҳиста-оҳиста ба макони баргузорӣ меомаданд. варзишгарони мо низ омодагии хуб доштанд. худи ҳозир ифтитоҳи расмии чорабинии мазкур баргузор мегардад ки дар ин ҷо варзишгарони мо ба наму либосҳои ягонаи варзишӣ таъмин карда шуданд ва дар ин ҷо иштирок хоҳанд кард. хуб аз рӯи чӣ хеле ки гуфтем, аз рӯи 18 намуди варзиш дар ин ҷо иштирок доранд. хуб дастаҳои варзишгарони дастаҳои Тоҷикистон ба як омодагии ҷиддӣ барои иштирок дар ин чорабинӣ бонуфуз ташриф оварданд ва умедҳои калон дорем ки аз ин чорабиниҳо ба натиҷаҳои баланди варзишӣ ба ватан хоҳем баргашт. дар маросими ифтитоҳи сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил президенти ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Алиев, намояндагони воломақоми кишварҳои аъзо ва роҳбарони федератсияу ниҳодҳои варзишӣ ширкат доштанд. бештар аз 1600 варзишгар аз 13 кишвар дар ин бозиҳо ширкат карданд. дастаи мунтахаби Тоҷикистонро дар ин бозиҳо 142 варзишгар ташкил медод, ки варзишгарони мо аз рӯи 18 намуди варзиш баромад мекунанд. ҳангоми вуруд шудан ба майдон масъулияти парчамбардориро паҳлавони умедбахши кишвар бонуи қавиирода Мадина Қурбонзода бар дӯш дошт. тавре болотар ишора карда будем, нисбат ба ду бозиҳои қаблӣ имсол ҳайати бештари варзишгарони тоҷик ба сабқатҳо сафарбар шуданд ва умедвориҳо низ барои зинаҳои ифтихорӣ хеле бештар буд. варзишгарони мо дар риштаҳои бокс, гӯштини ҷудо, самбо, юнону румӣ, тарзи озод, қайғронӣ, футбол, бадминтон, волейбол, шиноварӣ, теквондо ВТ, каратедо, гимнастикаи бадеӣ, шамшербозӣ, камонварӣ, тирандозӣ, батут ва баскетболи 3x3 баромад мекунанд. раиси кумитаи ташкилотии сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил Самир Шарипов ба сухан баромада аз муҳимияти ин бозиҳо ҳарф зад ва мизбони онро дар кишвари Озарбойҷон хеле зарурӣ арзёбӣ намуд. иброз дошт ки барои дар сатҳи даркори гузарондани мусобиқаҳо ва фароҳам овардани шароити созгор барои меҳмонону намояндагони кишварҳои иштирок дошта аз ҷониби ҳукумати Озарбойҷон таваҷҷӯҳи махсус равона гардидааст. гуфта шуд ки асоси ин бозиҳо дӯстӣ, сулҳ ва эҳтироми ҳамдигарӣ буда саҳми муҳим дар таъмини ҳамкориҳои бештари кишварҳо хоҳад дошт. эдвар мешавем ки ба ҷуз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил инчунин аз Туркия, Покистон, Умон, Куба ва Кувайт низ варзишгарон иштирок доштанд. баъдан дар идома аз ҷониби президенти Озарбойҷон Илҳом Алиев сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил расман ифтитоҳ гардида парчами иттиҳоди давлатҳои мустақил боло бардошта шуд. баъд аз анҷоми қисмати расмии чорабинӣ намоиши фарҳангиву фароғатӣ баргузор шуд, ки дар он анъанаву урфу одат ва дигар расму оини кишварҳои аъзо нишон дода шуд.
یادوار می‌شویم که با جز شهر گنجه اینچنین شهرهای یبلخ، مینگاچیور، گابالا، شکی، گیولگول و خانکندی نیز بازی‌ها را میزبانی می‌کنند. امروز 29 سپتامبر در مجمع المپی شهر یبلخ رقابت‌ها در رشته بوکس شروع می‌گردند. البته طوری اطلاع داده بودیم از تاجیکستان یک هیئت خیلی مکمل در این رشته با بازی‌های اتحاد دولت‌های مستقل سفربر گردیدند. البته با در نظر داشت آنه که سال‌های اخیر در رشته بوکس ورزشکارانمون نتیجه‌های خوب را در مسابقه‌های رسمی به دست می‌آورند، امروز هم امیدواری‌ها خیلی زیاد است. برای تماشای رقابت بوکسچیان خیلی مخلصان زیاد جمع آمده بودند. مکان برگزاری بازی‌ها هم محیط بسیار دیدنی داشت. در روز اول 7 نماینده تاجیکستان، 3 دختر و 3 پسر به رقابت شروع کردند. انتظارها خیلی نغز است. امید داریم که ورزشکاران ما تظاهر جوری بلند می‌گردند. آمادگی ما خیلی خوب بود. ما تیاریمون رو در رومی دیدیم. مشق‌های دستجمعیمون رو در ینگ‌آباد گذراندیم. رقیبان ورزشکاران ما خیلی نقص تیاری دیدگی که ما هم کوشش میکنیم که ما هم نتیجه خوب بیاریم به دست. ما از همه ورزشکاران امیدی کلان داریم. ما به خاطر غلبه آمادگی هستیم و غلبه به دست میاریم. شرف جمهوری تاجیکستان را معرفی میکنه. 7 دختر از جمهوری تاجیکستان. انتظارها خیلی خوب است و کمتر از حساب آپد و ترجیبه دخترها کمتر سوست است. همه دسته ها تیاری خوب دیده است و همه میخواد که از اینجا با وطنش دست خالی نروند. انشالله ما را با دخترها با مدال‌های برنجی و طلا با وطن برمیگردیم. نخست رمزیه محمدجانова از تاجیکستان در وزن 48 کیلوگرم به میدان برآمد. رقیب ورزشکار ما ویکتوریا کلیمووا از فدراسیون روسیه بود. برابر آغاز گردیدن رقابت بوکسچی روس فشار جانبی ورزشکار ما بیشتر کرده با ضربه‌های هدفرس پیشرفت خود را نشان میداد. تلاش‌های ورزشکار ما بدون نتیجه بود. همینطور با نکاوت تکنیکی ویکتوریا کلیمووا توانست رمزیه محمدجانова را شکست دهد و به مرحله دیگر گذرد. این دوم باره که من از تاجیکستان بیرون برآمدم. 2 سال پیش در بلاروسیا باکس کرده بودم. جای دوم را اشغال کردم. در اینجا باشد حاضر بای داده خیلی حاضر نمیشم، راه داده نمیشه. پسی و بلندی هست. این دفعه بای دادیم، دفعه دیگه میزنیم. تاجیکستان به پیش. نیگارا یوسوفова بوکسچی دیگری ما در وزن 54 کیلوگرم از ورزشکار میزبان کامیلا مرادلی شکست خورد. جاسمینا محمدرحیمова نسبت به 2 نماینده دیگر ما هنرنمایی خوبتر نشان داد. او در وزن 63 کیلوگرم بر مقابل چمپیون دو کاراته آسیا و یکی از بهترین مشتزن در منطقه به میدان برآمد. در راوند اول جاسمینا خود را خوبتر نشان داد، ولی در ادامه بانوی ازبکستانی تشبث را به دست گرفت و در 3 راوند با حساب 5-0 ورزشکار ما را شکست داد.
дар миёни писарон бошад одилзода азимӣ дар вазни 52 килограмм бар муқобили мушзани рус Данил Горбачев андари майдон шуд. варзишгари мо рақобатро хеле олӣ шурӯъ карда дар раунди аввал бартарӣ зиёд дошт, вале пешсафии худро то ба охир нигоҳ дошта натавонист, зеро дар ду раунди баъди боксчии рус бартарӣ бештар нишон дода пирӯзиро моли худ кард. ҳилол салимзода низ дар вазни 63 килограмм аз намояндаи Русия Давид Карбабаев ноком гардид, вале ин ҳама нокомиҳоро Амир Нозимов дар вазни 75 килограмм барҳам зад. варзишгари мо дар марҳилаи чаҳори якниҳоӣ варзишгари мизбон Никат Эмомовро дучори нокомӣ кард. ин нерӯсанҷӣ хеле ҷолибу диданӣ сурат гирифт. ҳарчанд варзишгари мизбон дар иҳотаи мухлисон рақобат мекард, вале ин муҳит нерӯи қавиву иродаи мустаҳками мушзани моро нашикаст. Амир Нозимов бо бартарии зиёд дар 3 раунд мизбони мусобиқаро шикаст дода ба марҳилаи нимниҳоӣ баромад, ки аллакай ин натиҷа гувоҳ аз он аст ки варзишгари мо соҳиби нишони биринҷӣ аст. мо бисёр меҳнат кардем, имрӯз ғалаба овардем, рафиқомон сахт буд, мо задем, кӯшиш кунем ҳамаша то финале равем. рақиб зӯр буд, лекин мо болтар машқ кардем, ғалаба бурдем. ҳамин тавр дар рӯзи аввали рақобатҳои бокс танҳо як нафар аз намояндагони Тоҷикистон муваффақ шуд. дар рӯзи сеюми баргузории бозиҳо самбочиёни кишвар 2 медали биринҷӣ ва ҳамин натиҷаро гӯштини тарзи озод ба қайд гирифт ва натиҷаи онҳоро тариқи аксҳо манзури шумо мекунем. Назарали Халилов дар вазни 64 килограмм ва Ёсин Ҳукуматов дар вазни 71 килограмм дар риштаи самбо мақомҳои сеюмро ишғол карданд. дар гӯштини тарзи озод бошад Идрис Баҳромов дар вазни 71 килограмм ва Алиризо Баҳромов дар вазни 80 килограмм зинаҳои сеюмро касб карданд. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Габала наврасони то 16-солаи кишвар бозии дуюми худро дар гурӯҳи А бо мунтахаби наврасони Қирғизистон доир намуданд. ба фарқ аз бозии аввал ки мо аз тими Озарбойҷон бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрда будем, ин дидор ба куллӣ фарқ мекард, зеро бачаҳои тоҷик бо ангезаи дигар ба майдон баромада бо ҳисоби бузурги 7-1 ҳарифро шикаст доданд. шогирдони Ҷаъфар Ахмедов ҳанӯз дар дақиқаҳои чоруми дидор бо голи задаи Олимҷон Олимов пешсаф гардиданд, вале ҳариф низ дарҳол ба голи задаи наврасони мо ҷавоб гуфт. ҳамин тавр дар дақиқаи 33 дидор Муҳаммад Исо Кароматуллозода тимашро ба пеш бурд ва ҳисоб 2-1 гардид. Мунаввар Анварзода аз зарбаи пеналти ҳисобро 3-1 кард ва бо чунин натиҷа дастаҳо ба танаффус рафтанд. баробари оғози нимаи дуюм боз Олимҷон Олимов аз зарбаи 11 метра тӯбро ворди дарвозаи рақиб намуда ба номаш дублро сабт кард. маҳз ҳамин бозингари бо маҳорати тими мо боз дар дақиқаҳои 69 ва 71 голзанӣ намуда ҳисобро 6-1 намуд. дар ин вохӯрӣ нуқтаи ниҳоиро Биҳишти Раҷабзода гузошт. ӯ дар дақиқаи 80 дидор голи ҳафтумро ворди дарвозаи мунтахаби Қирғизистон намуд ва бо чунин натиҷа бозӣ хотима ёфт ва ҳамин тавр бо дар назардошти оне ки тими мо 2 бозӣ анҷом додааст ба садри ҷадвал мебарояд. дар сурати пирӯзии мунтахаби Қирғизистон дар бозии оянда бар муқобили Озарбойҷон мо метавонем барои зинаи аввал муборизаро идома диҳем. бозии хуб гузашт. ҳоло ҳам ҳастан норасиёе ки мо бояд ислоҳ кунем бо бачагон. тонистем бозии худро пеш бурда бо идораи тӯб ва дигар фикру ақидаҳое ки пеш аз бозӣ доштем. умед дорем ки бозии боқимондаам ҳамчун бо пирӯзӣ анҷом медиҳем. ин ғалабаро ба тамоми мардуми тоҷик мо мебахшем ва ман хушҳолам ки дар ин бозӣ ба задани 4 гол даст ёфтам ва барои бозӣ бо Азарбайҷан бахшиши зиёд ки мо ғалаба карда натонистем ва мо бо ситоди мураббиён
дар тӯли як рӯз мо хело тамринҳоро ҷиддӣ дида ва дар ин бозӣ дастбола гардидем. ҳамин тавр дар бозии дуюми худ наврасони Озарбойҷон тими Қирғизистонро бо ҳисоби 4-0 ноком карданду ба марҳилаи ниҳоӣ рафтанд. Футболбозони мо бошад дар мубориза барои медалҳои биринҷӣ аз тими Беларус бо ҳисоби 0-2 ноком шуданд ва мақоми чаҳорумро ишғол карданд.